салом алейкум довталабон ва волидайни азиз. натиҷаи имтиҳони 40% 18/06/2021 аз фанни биология. хеле ки дар ҷадвал маълум баъзе довталабон балли хеле паст ба даст оварданд. ин аз дуруст нахондани онҳо далолат медиҳад. дар ин ҷадвали аввал бошад, дар суперкубок аксарияти довталабон баллҳои дурустро ба даст оварданд, лекин хонандагоне ки ба як хатогӣ роҳ доданд, ин албатта нодуруст, зеро ки дар маркази миллии тести балли камро ба даст меоранд. ба чоргонӣ ки хонандаҳои беҳтарин ин Қобилов Довар, Ҳусанов Азиз, Тоҷиқулов Ислом ва Холов Маҳкамбой дохил мешаванд, ки онҳо ба ягон хатогӣ дар тамоми имтиҳонҳо, яъне ки дар имтиҳони якум, дуюм, сеюм роҳ надоданд. бояд дигар довталабон аз инҳо ибрат гирифта чунин имтиҳонҳоро споранд. волидайни азиз, албатта ки мо довталабонро назорат мекунем, лекин назорати шумо низ хондани онҳоро беҳтар мегардонад. шумо низ аз натиҷаи имтиҳони онҳо бохабар шуда онҳоро сахт назорат кунед.